салом ба ҳама. Мо қарор дорем дар барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ бо шумо ҳастам ман ровии барнома Қурбон Ҳакимов ва имрӯз дар барномаи мо ҳузур доранд Шорух аз Душанбе ки бо ибораи Тоҷикистон ман дар ҳайратам, дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол аст ва ҳамчунин Алишер Собиров, видеограф, блогер ва муассиси бренди Дарвешӣ. пеш аз оне ки мо барномаро сар мекунем, шурӯъ мекунем, камтар дар бораи худатон маълумот медиҳед. Марҳамат, Шорух. Салом алейкум. Ташаккури зиёд ки моро дар ин барномаи 2 дақиқа даъват кардед. ҳақиқатан ман ҳамон Шорух ҳастам ки мегӯям ки Душанбе Тоҷикистон. Ман дар ҳаяҷон ҳастам, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамчун блогер ва маркетолог кор мекунам. Алишер. Салом алейкум як бор дигар. Ташаккур зиёд ки даъват кардед. Ман Сабиров Алишер, блогер дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи урфу одатҳои мардуми тоҷик ва анъанаҳои Тоҷикистон блоги худро пеш мебарам ва ҳамчун як муассиси бренди миллии Дарвешӣ ҳастам. Ташаккур, бори дигар хуш омадед ва каме аз худам дар бораи меҳмонҳо гап мезанам. Воқеан Шорух бисёр як ибораи нағз ёфтааст. Бо лаҳҷаи русӣ Шорух мегӯяд яфшоки, таҷикистанци яфшоки. Дина ман худам дар Инстаграм дидам ки мега Алина валамазаде выходит замуж яфшоки. Хай ты чӣ кор дорӣ? Ай туй дорам, туй кунам. Баъд мега ки дигаро шумо чӣ? Я не в шоке, вы будете в шоке, что она выходит замуж. Я-то знаю, что она выходит замуж. Ваям одамай, ваям туй дорам, он туй кунам. Бра чӣ кор дорӣ ти? Туиш да файрод накард. Лекин рост мо ждат кардем. Агар ягон тағабуши бошам, файродтон мекунам. Бениҳоят бисёр хуб аст ва ҳамчунин Алишер воқеан як саҳми калон мегузорад дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки фарҳанги миллии мо тоҷиконро, урфу одатҳои моро ва ҳамчунин либоси миллии моро тарғиб мекунад ва бояд ки аз ҷониби давлат ин хел ҷавонон ба фикри ман дастгирӣ ёбанд. Бори дигар хуш омадед ва мегузарем ба қисмати барнома. пеш аз оне ки мо шурӯъ мекунем, ман ба шумо қоидаҳои барномаро мефаҳмонам. дар экран калимаҳо пайдо мешаванд бо забони русӣ ва ҳар яки шумо бояд ин калимаҳоро бо забони тоҷикӣ тарҷума кунед. Масалан, калима пайдо мешавад, Алишер тарҷума мекунад ва баъдан навбат ба Шорух мегузарад. ҳамчунин дар ин ҷо дар пеши шумо зангула ҳаст. вақте ки шумо калимаро намедонед, метавонед 2 маротиба ба дӯстонатон, рафиқонатон занг зада тарҷумаи ин калимаҳоро пурсед. мо вақтро нигоҳ медорем ва баъдан давом медиҳем. қоидаи бозӣ ҳамин аст ки касе вақташ тамом шуд, ҳамон нафар мағлуб мешавад. пеш аз оне ки мо барномаро оғоз мекунем, ман ба шумо як калима мегӯям бо забони русӣ. шумо онро тарҷума кунед ва баъдан мо бозиро шурӯъ мекунем. Кокос ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? ба фикрам ки аз ҳама калимаи осоне. рӯз мехӯрем. Не, шумо ананас мехӯрем. Кокос. Так чому кокос хӯрдем? бениҳоят калимаи мушкил аст. Як каме фикр кунед. Бо забони бо ҳарфи н сар мешавад ва охираш ҳарфи л. хайна байнижда ҳарфи ҷ. ҳамаша гуфтум бача. Ножил, ножул. Қариб. Ножул. ЖН Ҷ гуфтем. Норҷил. Норҷил, бале. Норҷил. Тахтам намедонистам. Хаёфтум зета калимаша гуфт. барномаро шурӯъ мекунем аз Шорух. Марҳамат. ман калимаҳоро бо забони русӣ мегӯям, ҳамчунин шумо метавонед дар оинаи нилгун дида тарҷумаашро гӯед. Марҳамат. Калимаи аввал. рамка. Чоркунҷ, чоррамка, чоркунҷ ба-моему. Чор тахта. Қариб. қабул аст. марҳамат. калимаи шумо расход. хароҷот. бале, дуруст аст. калимаи дигар решение. ҳал кардан. Роҳи ҳал. Содатар. Як калима исм. ҳалшаванда. ҳал. қабул аст. салон. толор. бале, дуруст аст. маълуме ки зангира. свежи. мақсад Шорух. свежи. ибора аст аз 2 калима. тоза. мақсад аввал як калима. тоза табиат.
маъззат неста. Аввал як калима дига. аввал як свежий мақсад зелен читали мешавад руд сафед зелени свежий Не, аввал як калима, баъд тоза. Хат қабул аст. қабула ё хе тоза Светофор, Алишер. чароғак ёки чароғаки роҳ намо Бале, дуруст аст. Шорух, сдача. мақсад ин ваи шумо здача шумо Ҳамранг ям амаки мага зади. Чизи бақия Молодец. Так. Сертификат. бачо метонед тамос гиред ба рафиқонатон. Мегирем тамос. сертификат нурангез надонад ҳеҷ ка намедонам мозбетон ду каста занг замне ки як занг ҳисоб мешавада Ози занг мезане, агар набардоштан давом медиҳе, баъд баъдтар бо. Ё ки метонед дига касда занг Мешавад, а? мешавад. бесина Мегузаронем, а? руш сафед на иш бардошт набуш Шорух тайёр шудем. Сеть. связь Соз дайтрам неки. короче занг Сеть мезанам связ мешидай, молодец, мезанам. махдуқан тоза. Сеть связ. занг мезанам Тест занг зане. ҳозир як дақиқа тести шӯ хамура ҳаяҷон кадистему хумуи так дер кадист кадистем амро бугу Сеть связ мешидай. Хай билайн мегӯстӣ. Ям мегафон. тарофа Не. не занг мезанам Тарофа дига чӣ меша? да мегафонам кас дорӣ не алло салом алейкум сози хубӣ фарангиз Салом, шаросакади созна. ман ҳозир дар барномаи 2 дақиқа ҳастум короче дӯсту да бояд занг занӣ ҳамҷа як калимае бояд ба тоҷикӣ переводиш кунам О, короче сеть чӣ мешавад ба тоҷикӣ шабака. Қабула не шабақа не шабақа. шабака Так, Алишер тайёр шудем. Сокровище сакровише окса ба ҳарфи Г сар мешавад. Сокровище. Мегузаронем. мегзаронем чиёто ман нафаҳмидам Шорух тайёр шудем. Солдат. рафиқ Хизмат дар рафиқ дадӣ. солдат ҳарбӣ не мақсад чӣ будӣ ман намедонам Маълум меша ки солдат занг кадаги мезанам нест. занг мезанам ту дига зангот бичи дута Зан як занги дига дорим барама. Солдат чӣ мешидай? рафиқ садо Хайрат брат накунӣ. Занг зан. солдат И ба фикрам ки аз ҳама калимаи осон аст. Номи одамам ҳаст. Тарҷумаи ҳамин калима. И бачаи зиёд подсказка намешавад. чӣ бе калима Ман бояд сир мазанам кунам ба ин подсказку. Як нафарда як бор занг зада мешавад. Дига нафарда занг зада. Ҳамун нафаре ки ту занг задӣ вай дига занг зада ягон намешавад. курси хизмат кадаги нест хизмат кадаги ӯзбек ана тамом занг мезанам ӯзи Занг зане ки корбор серьёз не. На худ солдат надонӣ. Ана ки неки видуши фишок кешида ди. оз манам Я шок фишок кишидам ки солдат намедонӣ. сакровише Сокровище. Оз калимаҳое ки наёфтем дар Алло. ҳақиқат гап мезанем. олим созӣ хубӣ Шокади. ҳама хуб Меша. ман короче дар як барномаи 2 дақиқаюм ман да короче ҳаминҷа якта калимае ман бояд ба тоҷикӣ переводиш кунам анамро каним медонӣ ту солдат ба тоҷикӣ чӣ мешавад Сарбоз. молодец қанта бизар ҳамати калом Қабулай. Сарбоз, аскар, аскар қабул. афсар Афсар. Так, Алишер тайёр шудем. Специально. Калимаи специально. шас минуту амину дорм худам экзароне Мегузаронем. Шорух тайёр шудем. занг биза охи Шорух тайёр набардошт шудем. Калимаи сразу. дарав Дарав, қабул. намешаетани Алишер срочно. ҳатмӣ ҳатман Ҳатман боз ҳарфи фиқат. фаврӣ Қабул. Шорух стабильность. мақсад Стабильность. Стабильная Калимаи работа. мушкил. стабилная работа кори Вақтат кам. кори оромӣ Не. короче гузарон Аз сам дили мазадам. гузарон Шурух. Статистика. Аз ҳама калимаи осон.
ай май калимаи осон аст. статистика Плота статистика намебарем ода чанд қа расход мекунем. занг мезанам Занг зан. бе наконец нахуй гриб Шумо задал. статистика е охи занг бардоштам ин калимаро бисёр Як? шумо блогеро бояд истифода ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ статистика мебарем аудиторияда. Ҳамоира мебарем ира ба тоҷикӣ мо истифода намебарем. Я ҳатмия донистан. Ай байна. абача бар сомо салом алейкум Ҷанг. сози хуби ма барнома даем як калимаро срочно переводча гуфтан накун چی کاری دارم؟ не соз статистика чӣ мешавад چی؟ статистика надонисти мурдӣ Надонисти чор республика. Statistika va tojiki. статистика расходов мақсад А, туда калима. сюда Надонад безе. ҳамеша бигӯ медони ё не Не. Надонад хай барош бахадо. чаҷибтӣ набиёхӣ Бачаш мо не надони тамом хай Надониш ташаккури гап зиёд не. раҳмат мегзаронем. хоб агар. мегзаронем раҳмат Оли ба охир да мефаҳмед кайф мекунед. Ман Шорух ҷуръат тайёр надоштам. шудем. Стипендия. Таврои мактабида. Мегзаронем. стипендия перевод дорад Шорух марамат. Ки Стоянка. Алишер Стоянка. Ой. Теқати. Ҳамаша пасказ карда. Ача мошини Те. великта намемонӣ пеш хонада. таваққуфгоҳ Наре. Страховка Шорух. можно Ҳарфи се хати. Суғурта. молодец Алишер Стрелка. ақрабак Ин бача ҳамара медонистед ку. ақрабаки соат стрел карда Суд Шорух. Суд, прокурор. буч вақт суд прокурор мега. Ман дар давом гуфтам ки касе вақтиш якум тамом шава ҳавай нафар мағлуб мешава. Барои он бой додӣ. Ман бой додам. хай ҳисоб мекунӣ чак аҳа ҳафту нӯ ай ту мара О буридӣ фишор кати Ман тура дар умум мақсад ма буридам не дар умум Шорух бурид не ки аз сабаби ки бисёр фикр кард судяра прокурору шарманда он кард бой дод. Алишер ғолиб омад. Дар охир дар бораи барнома чӣ фикру андеша доред аз Алишер сар? Кадом калимаҳо мушкил буданд натонистем? рости гап бисёр калимаҳоро ман хиёл кардам ки медонистам не ки оказывается намедонам калимаҳо онқадр қӣ набуд не ки вақт ҳисоби ки кам буд фикри кам дар кор буд не ки бисёр ҷолиб барои ҳамун барнома 2 дақиқа ном дорад ки дар давоми 2 дақиқа иҷак бояд чусту чолок бошӣ ки сразу ҳамин фаврӣ бояд ҷавоб бидӣ. Ҳамин сабаб хай дар оянда фикр мекунам агар вақтшам зиёд кунанд калимаҳо зиёд шавад бо ҷолибтар меояд. Шорух ту чӣ фикр дорӣ? Ту русиро ба русӣ тарҷума кардӣ ма зато Русия ба Русия перевод карда бошум. дигарон медонанд. Баридам. не калимоти осон буд этабала Не, осон набуд, қиин буд амаш. Зато калимаҳо ҳардад қим буд. Зор аҳмад. бисёр калимаҳо қим буданд ки хай хай ман мақсад. не ки ай пиши дақиқа Ман донишда буридам, ту қалб чӣ мегӯям чӣ қати буридам? халқ қади дил қадидадиш. Дар охир ҳамун калимаҳое ки надонистен агар дар вай бошад сакровиша ба забони тоҷикӣ ганҷ мешавад. Ман ганҷ бугум, ман нагуфтам. аз шумо стабилность Ганҷина, калима бале. субот мешавад. Статистика омор. омор аз ҳама калимаи осон омор. Кадом калимаро бо шумо надонистем? охи свежи тару тоза. тоза Хай зато гуфтам. зелени дуна шоки меги намехари тару Тару тоза тоза. гуфтам дар оҷа зелени дачера гуфтем дигар ҳамаша гуфтем. барнома ба шумо ҷолиб буд. Ох ман дар шо барномаи чӣ нагуфтам? мебахшед Сразу мирем. ҳа марам хитоб додем, барноматонро тамом карда меминем, мара гӯш карда нест. акаи Шорух шоки Хай на самом деле Шок дағал ман шоки ад хеле барнома гуфти гапо душанбе Тоҷикистон ман дар ҳаяҷону ман хеле барнома рости гап беҳад барномаи хуб шавқманд барои ҳамин одамоне ки бисёртар забони русиро истифода мебаранд дар ҳамаи ҷиҳати зиндагӣ. Ин беҳад хуб шуд ки мо дар ҳамин ҷо омадему як шарманда шудем. аммо бисёр калимаҳоро медонед аз ин пас ки бо забони тоҷикӣ бале бояд мо забони тоҷикӣ худро
бояд донем, ин ҳатмӣ аст, инро бояд баланд бардорем, чунки без ин намешавад. Чӣ хеле ки дар ҳамаи чӣ хеле ки дар комментҳои ман менависанд, ки мақсад чаро ба забони тоҷикӣ сухан намегӯӣ? Ман ба забони тоҷикӣ сухан гуфтам. хубтараш нагӯ дигар. Ман уже гуфтам, 9 та короче буридим хат ҷуром хатиш. Нек табрик 9 та албатта бисёр барои ҳамин ташаккури зиёд барои ин барнома беҳад ҷолиб, интересный. бори дигар хушомадед. Дар охир ман низ илова кардани ҳастам, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ одатан блогерон, он нафароне ки видеороликҳо омода мекунанд, ҳақиқатан ба забони русӣ ҳастанд ва дигарон менависанд дар комментариҳо, ки хуб мешуд ки бо забони тоҷикӣ шавад. Аз ин лиҳоз хуб мешуд ки ҳамин забони тоҷикиро низ блогерони мо, он нафароне ки дар бораи фарҳанги мо гап мезананд, илова кунанд. Аммо як чизро бояд қайд кард, ки бисёр он наворҳое ки блогерони мо бо забони русӣ аз ҷумла дар бораи фарҳанг омода мекунанд, ин мақсадаш ки дигарон бифаҳманд бо забони русӣ, бо забони англисӣ ҳастанд. Барои ҳамун ягон кори бад намекунанд блогерони мо ба онҳо муваффақият мехоҳем. Тоҷикиро бояд мо ҳатман донем ва умедвор ҳастем, ки ин гуна барномаҳо барои сатҳи баланд бардоштани забони тоҷикӣ бисёр саҳми худро мегузарад. бор дигар ба ҳамаи он мухлисоне ки моро дастгирӣ мекунанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтанӣ ҳастем, ки пайгирӣ намоед ва дар барномаи имрӯзаи мо Алишер Собиров, видеограф, блогер ва муассиси бренди Дарвешӣ ғолиб омад. То боздид, моро пайгирӣ намоед.